эҳтимоли авфи муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. Номгӯи шаҳрвандои запретдоштара мисол ҳисобот мекунанд. Аввал салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. баҳри шумо як хабари хуша пешкаш мегардонам дар мавзӯи авфи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия. баъд як чизи дигара хостам ки қайд кунам, чота гап чаптон гарин истас шидаги. Комментарияи видеода номери WhatsApp ҳастай. Агар шумо бихоҳед ки соҳиби як дунё падарка бишен, ҳамонро сохранид кунед ва дар WhatsApp салом бинависонед. интизорум дар WhatsApp шуморо. эҳтимоли авфи муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. Федератсияи Русия эҳтимол муҳоҷироне ки қонунгузории ин кишварро дар соҳаи кор ва муҳоҷират нақз карданд авф кунад. Нашрияи Коммерсант навиштааст ки ин масъала дар доираи омодагиҳо барои роҳандозии феҳристи ягонаи муҳоҷироне ки муҳлати санадҳояшон ба поён расидааст ё бояд аз Русия ихроҷ шаванд баррасӣ мешавад. феҳристи шахсони таҳти назорат дар Русия бояд соли 2025 фаъол шавад ва он бар асоси маҷмӯи қонунҳои роҳандозӣ мешавад ки ахиран дар Русия қабул карда шудааст. гуфта мешавад ки якбора ворид кардани номи ҳамаи қоидавайронкунҳо ба пойгоҳ номумкин аст. ҳеҷ гуна зербинои ин гуна тавонмандиро надоранд, изҳор доштааст намояндаи Вазорати корҳои дохилии Русия дар ҷаласаи ҳукуматӣ дар бораи сиёсати муҳоҷирон. ва инчунин муовини якуми Вазири корҳои дохилии Русия қайд карда гузашт ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии хурд кардагӣ ҳастанд авф карда шаванд. яъне ки агар авфи муҳоҷирорам шавад, дар соли оянда мешавад. айни ҳол ҳамин феҳриста мисол пешниҳод кардесиян ва баррасӣ кардесиян номгӯи шаҳрвандои запретдоштара мисол ҳисобот мекунанд аввал ва яку якбора тамоми нафарҳоро авф ҳам накунанд, агар мумкин ягон шумораи дақиқ ва аниқе авф карда шаванд. ва вақте ки қонуни авф қабул мешавад, баъдан аниқ мешавад ва баъдан гуфта мешавад ки кадом намуде аз муҳоҷирони ҳуқуқвайронкунӣ кардагиян авф мешаванд ё ин ки не, баъдан аниқ мешавад. хушхабари мо ҳамин буд ки дар соли 2025 бояд Федератсияи Русия авфи муҳоҷирон гардонад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед, ба саволҳотон ҷавоб бигиред. хоб комментарияҳои шуморо мехонем. як нафар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон, соли 2006 ки гуфтен 18 сола шидагӣ набошад, ба хизмат даъват намекунанд. ҳамин гап рост аст ё ин ки не? бале, қонунгузории синни соли даъватшавӣ ба хизмати ҳарбира аз 18 сола муқаррар кардагиаст. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум бародар, ҳар куҷое бошӣ соҳу саломат бошӣ, ҳамаи гапотон ростай, куҷое бошӣ худованд нигаҳбон бошад. як таш ман худам гражданини Россияро гирифтам, барои права получат кардан 3 моҳ хондан правама натонистам алиш карда. хело расходи калон ҳам кардам нагирифтам. 2 сол пеш як видеотонда гуфта буден аз 1 апрел қонун меброяд, ждат кардам. апрела қонун баромад, ба осонӣ правама алиш кардам бо стажаш. зиндаву сарбаланд бошем бародарони азиз. ҳамин қадар будонем ки мо ҳар чизе ки пешниҳод мекунем дар чорчӯбаи қонун гап мезанем, чизе ки официали нашр шудагиа ҳамонро гап мезанем. мақсади гап ки мо аз пеши худмон ҳеҷ вақт гап намезанем ҳавоӣ. ва дар бораи права гирифтан, бале, шумо метонем ки то 1 апрели соли 2025 муҳлат дорем ки праваҳои миллии худмона мисол ба праваи Федератсияи Русия бе супоридани имтиҳон иваз бикунем ва ҳамун стажшам мегзаронанд дар праваи расистӣ. Солеҳов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, созен хубем, мигратсиони карта работа кардам, патент накардам, студентский билет гирифтам, регистратсия дорам, вақти рафтан ягон проблема намешавад, мақсад бо омадан метонам. вақте ки шумо мигратсиони картаи работа мегиред, кӯшиш кунед ки мақсад патент бигиред, чунки барои студентский билет гирифтан иммигратсиони карта ягон тааллуқ надорад. ва вақте ки шумо студентский билет гирифтанӣ мешавед, мисол хонданӣ рафтанӣ мешавед, мигратсиони картаи учоба бигиред ва ин кирдоре ки барои аз патент супоридан озод шудан мекунанд мардум, ин кирдор бар зарар мебошад. ба ҳамин хотир вақте ки мо дар ин масъалаҳо гап мезанем ва мегӯем ки ҳар касе ки қонунӣ кору фаъолият мекунад ва ё ки мехоҳад дистансиони дарс бихонад, баъдан метавонад рафта муроҷиат кунад, мисол баъди соатҳои кориш дар дополнительни онлайн дарсҳо мехонад. як кас нависонда: ассалому алайкум, ман патентам дигар шаҳр аст, худам Москва даем, чӣ мешида бошад?
мегуфти брат боши зинда. шумо дар ҳар шаҳре ки қарор доштагӣ бошем, мақсад патенти шумо ва регистратсияи шумо аз ҳамун ҷои қарор доштатон бояд ки дастрас ёбӣ бошад. як кас нависондае ки ассалому алайкум ака, номерои шуморо чӣ хел ёбем? саволи муҳим дорам. метавонед ки дар ҳамин комментария саволтонро бинависонед ва худованд хоста боша мо дар видеои оянда ба саволи шумо ҷавоб мегардонем. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, зинда ва сарбаланд бошед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.